саломат бошед. Раҳмат барои даъвататон. Ман миннатдор ҳастам аз радиои имрӯз 174 ва гуфтани ман ҳамин ки соли навтон муборак. Беҳтарин неъмат саломатӣ аст. ҳамеша саломат бошед, сарбаланд бошед ва боз як бори дига соли нави милади шумо муборак бошад. зери кафкобиҳо истиқболаш мегирем Шаҳроми Абубакр. шуморо хушомадед мегӯем ба студия. Саломат бошед. Раҳмат. ва чаро ин қадар дер кардед? Сабаб дар чӣ буд? Сабаб камтар гурусна будам. гурусна будед? Хӯрдум баъд омадам. саломат бошед. ва ман бовар дорам ки суҳбати имрӯзаи мо аз суҳбате ки пештар бо шумо доштем якчанд вақт пеш каме фарқият дорад, зеро каме ин барномаи идона аст, ҳазлумез аст ва ман бовар дорам баъзе аз суолҳое ки ба шумо медиҳем роҳ афтода намешавед ва то ҷое ки тавонистед онҳоро ҳазлумезу ҳақиқати ҳазлумез посух мегӯед. ҳаракат мекунед. бале. хоб, акнун ман дар аввал мехостам ки аз шумо пурсам. мо пеш аз шумо Осони азизро даъват карда будем ва якчанд вақт пештар бо мо суҳбат карданд ва гуфтанд ки мо якчанд вақт пештар бо Шаҳром яъне нофаҳмиҳо сар зад. чаро? гуфтагӣ нест хали гап остон. гӯш кардед шумо барнома? Ман гӯш накардам, лекин гуфтагӣ нест. гуфтагӣ нест? Не. ин хел ҳолат рух намудааст? Не, гуфтагӣ нестам мардах. хоб, дар соли 2018 кадом суруди навро шумо сабт кардед? Соли 2018 ман суруди моҳи ман, моҳи тамоми ман ва боз дар охири сол суруди паймона сабт кардем. ва боз соли оянда бисёр ният дорем ки бисёртарак сабт кардем. зиёде аз ҳунармандон вақте ки суруд сабт мекунанд бо сабт кардан намедонам як 5-6 суруд аллакай зуд омодагӣ мебинанд ба барномаи консертии шумо. масалан ки тӯли чанд сол мешавад ки барномаи консертӣ намондед? ман дар хотир надорам рости гап. дар нақша нест ё ки чӣ гуна аст? албатта дар нақша ҳаст. ман ният дорам соли 2019 баҳор албатта як консерт барпо кунем. аз суруди охироне ки шумо сарои дед як 4 мисра замзама кунед. саломат бош. паймонаи лаби диву хуморам кун о чашм сиёҳ бо тири нигоҳ чу ошикорам кун бо тири нигоҳ гар бохтаи дилат ба ҷои дигаре ай дида даро фармон биде равонаи дорам кун ай шух бало о чашм сиёҳ ай дида даро азизам боло балои ай нигор ширину чӣ дилрабои ай нигор сӯи ман ними нигоҳи ай нигор. беҳтарин ва инҷо як занги телефонӣ аст, бояд қабул мекунем. салом алайкум. салом, номатон? маҳмуд аз шаҳри душанбе. хоб, ман ба Шаҳром дар соли нав бисёр бурбодиҳо мехоҳам. ман мехоҳам ки ҳам сабти як суруд дорад, лайло бастам, ҳамун сабт раша дар ҳамин эфир монам. суруди чӣ? лайло бастам, лайло аст, ҳамин хеле як суруд дорад. ба лаб ҳарфу ба дил ҳамин? бале бале. саломат бошед, ҳатман ба инобат мегирем. ва тавлиди суруди модар, як суруд доштед бо номи модар, азизу беҳтарини ман, модари ман. ҳамин суруди матни ки буд, оҳанг аст ки буд ва чӣ гуна тавлид шуд? оҳанги падарам аст, оҳанги падарам Абубакри азиз ва матн аз апаи Мерлинсо, шоира апаи Мерлинсо ба қалами он кас тааллуқ дорад. соли 2007 охири 2007 бале, ба наздикии соли 2008 тавлид ёфтааст. як суруд доред бо номи ҳамин ишқ аст. ва ман клипи онро дида будам дар намедонам боми кадом хона буд, чӣ гуна буд ин суруд? ин дар куҷо сабт шуд? дар
хориҷи кишвар сабтшудагӣ аст. Рост гуфтед, дар ҳамон болои бинои Баландошина. дар ҳамо ҷое ки чӣ мегӯянд, чархбол онҷо бале менишинад. менишинад, ҳамон ҷои авай аст. бале ва барои сабт кардан иҷозат гирифтед ё ки ҳамихел рафтед сабт кардед? Не, албатта иҷозат гирифтем. Дар паси камера, дар пишти камера бисёр намояндаҳо буданд. бале Намояндаҳои ҳамон корхона, ҳамон бино, ва албатта бо иҷозатнома буд. бале ва мо зиёде аст клипҳои шуморо мебинем ё ин ки сурудҳои шуморо мешунавем. хоб доим аз ишқ менолад, доим масалан зиёде аз онҳо дар мавриди ишқ ҳастанду модар. ҳамин шумо ба ду мавзӯъ бештар таваҷҷӯҳ доред. Сабаб дар чи аст? Сабабаш модар ма дӯст медорам. Суруди ватанам хондагӣ ҳастам. Исо ватан ма дӯст медорам. Ва зиндагӣ сартопо ишқ аст. бале Ва сабабаш ҳамине ки ман ҳамеша ошиқ ҳастам. ва бале дар мавриди оне ки дар барномаи пештара шумо омодед суҳбат кардем ва ҳамин гуна як суол шуд аз ҷониби шунавандагон ки Шаҳром Абубакр, шумо фарзанд доред ва шумо намедонам чӣ посух гуфтед ки мешавад ё ин ки хел чӣ шуд? Худо хоҳад насиб. табрик мегӯем ба шумо. Раҳмат. ва биёед як шунавандаи дигарро қабул мекунем. салому алайкум. 1434 рақами охири телефони ҳамроҳашон. баробар наврӯз дуруд бар шумову салом аз шинавандагони азизи шумо. саломат бошед. банда гумбод эвайзод аз Данғара тамос мегирам. саломат бошед. мешунавем шуморо. ба баробари ҷон як савол, як хоҳиш доштем. хоб баробари ҷони мо мегуфтанд ки 27 соли истиқлолият дар санъати баробари мо чӣ дод? баъдан хоҳиш мекардем ки як чанд мисра суруд дар васти модарони бузург бихонанд. ин сурудро ба бародарам Шӯҳрату ба апай Нигора мебахшам. ташаккур. саломат бошед. ташаккур. марҳамат. Саволи якум, дар 27 соли истиқлолият ба мо чӣ дод? бале ман худам зодаи истиқлолият ҳастам. ҳамсоли истиқлолият ҳастам. Истиқлолият бале ростӣ ман аз гузаштаҳо шунидаму надидам ва диданам намехоҳам. бале Ман истиқлолият барои ман ростӣ чӣ хегӯм, ман истиқлолият як неъмате аст барои мо ки неъмати бебаҳост. ноёб аст. ноёб аст, албатта ноёб аст. Чӣ хеле ки ман ду тарафи зал гӯш карда иста будам, ҳозир акаи зад гап задан. бале Истиқлолият як албатта як ноёб аст, як Ҳамин боигарӣ ноёб аст, як ногуфтанист, бале як озодӣ, як нафаси озод кашидан. ин худаш як давлат аст. акнун аз диди ман масалан шумо назар ба син сол аз ман каме болотар ҳастед. ман ки он қадар дар хотир надорам, вале ҳамон солҳое ки 92 94 93 ҳамон солҳое буд ки каме хуб набуд. яъне вазъият шумо ҳамон солҳоро ягон лаҳзаашро дар хотир доред? Бо ягон воқеа рӯбарӯ шудед дар ҳамон сол ки то ҳол дар хотири шумо нақш мебандад? чӣ гуна буд ҳамон? албатта ман ёд дорам. Мисол ман аз забони як зан ноёфтанӣ буд, мисол ҳамон чизое ки дар кор буд ноёфтанӣ. албатта мисол шароит ҳам мисол қийтар буд. ман мисол синфи 1-2 мехондам, уха ёд надорам, лекин ба ҳар ҳол ёд дорам ки мисол шароит ноёб буд, мисол кам буд. ман бо падарам ёд дорам ки мисол ҳамаи хлебзаводи ҳамҷа мерафтем, меистодем. дар ҳақиқатан ман майда будам, дар дохили мошин ман меистодам. дар ёдам аст ки ҳамҷа хлеб мегирифтем меомадем, дар линчаҳо. дар ёдам аст ки линчада хлеб мегирифтем меомадем. ҳамон ҳолат дар ёдам аст. мисол ҳолатҳое буд ки мисол ҳамон чизҳои дар корӣ, мисол дар мактаб ягон чӣ намерасид мода, мисол ноёфтанӣ буд, камёб буд, хим буд. мисол ман ҳамин чизоша ёд дорам. мисол буданд мисол ҳолатҳое ки падару модаро мисол ҷамъ мешиданд дар маҷлисҳо, мода мисол синфи моро гарм мекарданд, мисол ёрдам мекарданд ҳама ба ҷо. ҳозир шукронаи худо, шукронаи истиқлолият ҳамаи чӣ фаровонае, ҳамаи чӣ фароҳамае.
компютер рости вақт набуд. мо синфи 11 шидем соли 2011 не соли не синфи не бигем синфи не шидам ба синфи 10 баъд компютер мисол мода уже баромадем мисол овардан мактаби мо бо чӣ буд мисол. хуб хулоса ҳамин тазодҳо бисёр буданд оне ки албатта буданд мисол рости гапа гуфтанд. дониш мактаби миёнае ки шумо масалан таҳсил кардед аз донишгоҳе ки бо ҳамкурсон будед чӣ фарқе дорад? донишгоҳ мисол хайам донишгоҳ яъне аз кадом вайш аз ҷиҳатҳои масалан хубияш бошад ки аз ҷиҳатҳои манфия мусбии ҳар мисол хубтар буд ва аллакай уже донишгоҳ хубтар аст васеътар аст дӯстони наздиктар пайдо мекунӣ аз ҷумла масалан ҳамун ҳар як нафар боз хушдор меҷӯяд дар онҷо. дар ҳаёти шумо ин гуна буд ки масалан дар донишгоҳ аз баъзе дарсҳо фирор мекардеду намедонам аз пушти ким кадом духтар мерафтед? не рости гап ма ростча мегӯм ма хафу ягон духтар намерафтам ростча. шуморо аллакай ба фикрам ки дар ҳамон вақти донишҷӯӣ шуморо мешинохтанд. хуб албатта ма мактаби миёнаро тамом кардам 2006 ма мактабро тамом кардам синфи 11 аввалин суруди ма фариштаҷон буд. ма тами ба охири синфи 11 буд. ма ҳам суруда хондам муваффақ шуд суруд ҳама ҷо гӯш мекарданд вай буд. баъд якум курс мисол ма дохил шудам ба курси аввал ма дохил шудам шукрнаи худо маро мешинохтанд мисол медонистанд. ҳоло шумо дар ҳамон ихтисоси худ фаъолият доред ё ин ки на? не рости гап ма дар иқтисоди худам фаъолият накардистам камтар фаъолият кардам кори банкӣ кардам ва оле тасмим гирифтам ки бо ҳамин санъат ма давом диҳам мисол дар хизмати халқ бошам. бале ва масалан ҳамон вақте ки шумо бо ихтисоси худ фаъолият кардед акнун ман медонам ки пеш аз он шумо ба санъаткорӣ хело ҳам шавқ доштед ва доред ҳол чӣ фарқат аст масалан кадомаш масалан осонтар аст кадомаш душвортар аст оне ки масалан бо шумо хондед ман фикр мекунам ки бояд ба шумо душворӣ наорад. не рости гап ягон душворӣ надошт на иш душворӣ дора на иш душворӣ дора кор зиндагӣ худаш як душворие. бале албатта кор тасмим ба кор гирифта ҳеҷ вақт тарсидан дар кор нест. корро бояд мардона ҷасурона бояд ҳама вақт ба пеш ҳаракат кард. бале зиндагӣ сартопо худаш имтиҳон аст пастиву баландиро дорад. ягон мисол ма қиндӣ ва иша надонам ҳама ҳаракат кардам мисол ҳадди имкон ҳадди мисол зурасм қувватам мисол ма ҳамун корма мисол бале касбам буд мисол санъаткорима мисол ҳамун чанд қай ки қувват дорам ҳаракат мекунам. солҳои охир рости камтар лоғарӣ кардам камтар қафо задам. сабабаш дар чӣ буд? сабабаш дар аввал буд ки ман мисол камтарак раи худма иваз кардед дар фикр мондам ки чиро интихоб бикунед санъатро. бале дар интихоби ҳамин будам рости камтарак парешонҳол будам. мисол кори давлатам кардам кори банкиам кардам мисол ягон кори қиндӣ надора вайшам дар хизмати халқ вайшам мисол дар хизмати мизоҷу дар хизмати муштариҳо ҳастем ҳардуш як вай. бале ва хулас фикр кардед ки ҳамин роҳи санъат бозам беҳтар аст ба шумо ва барои мардум масалан боз чизи наве пешниҳод кардан ин мақсади асосии шумо буд. албатта бале ҳадафи мо хизмат барои халқ. бале дар зиндагӣ бештар шуморо чӣ роҳ афтода кардааст ки масалан дар бисёр аз ҳолатҳо шумо ҳангоме ки дар барномаи оянда дар пештар барномамо шуморо даъват карда будем як дар чеҳраи шумо як роҳ афтодагӣ ҳаст аз чӣ сабаб аст ин ё ки инам шумо ҳамин чеҳратонам хел аст намедонам вале табиати ман хела мисол чеҳраи ман шукронаи худо ягон камбудӣ надорам ягон мисол танқисиам надорам. бале ягон ҷои мисол бадан ман бемор нест ягон бемор надорам алҳамдулилла ки зиқ бошам ё ки роҳ афтода бошам. дар ин дунёи фонӣ аз забони ёр метарсам зиён ёри сухансанҷу шакар гуфтор метарсам
سخن سنجیده میگوید ولی در پرده ای حرفش سخن سنجیده میگوید ولی در پرده ای حرفش نهان دارد زی شادی فند زهری مار میترسم نهان دارد زی شادی فند زهری مار میترسم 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 میترسم. برای صنعتکار در حیات چی مهم است؟ خاکسار بودن چی میگن استعدادی. پرتوخط بودن بله. استعداد داشتن مبلغ داشتن. مبلغ نیز لازم است. داشتن بایگری داشتن این خودش هم مخلص بله. خودش برای شخصا برای ما بایگریه بله. مخلصان بایگری ما واقعا. مبلغ البته لازم است لازم است لیکن برای موفق شدن برای بسیاری شخصیت ها بسیاری آدم میگن که فقط مبلغ در زندگی مبلغ قدر مهم هم نیست لیکن لازم است مهم نیست لازم است و باز چی در صنعتکار لازم در صنعتکار گفتم که خاکسار بودن پرتوخط بودن بله. یعنی استعداد داشتن ایجادکار بودن و زیاد کار کردن. با همین سراینده برای هنرمند کدام فن دانستن کدام فن ها مهم است ضرور است با فکر شما؟ برای هنرمند بله. برای هنرمند شدن نه تنها برای هنرمند برای شخصیت برای انسان باید 3 زبان هم باید دانست مثال زبان تاجیکی خود را باید پورا دانست زبان روسی در مثال حاضی با ما لازم است زبان انگلیسی بله. دانی خوب است. شما با چند زبان سرود سرایید؟ من با زبان مادری خودم دیگر با یگان زبان نقشه هم نیز نداری با فکرم من هدفم مثال کوشش غیرتم فقط یک چیزه که زبان مادری مرا باید همچون توجیک همچون فرزند توجیک باید بشناسن. بله. البته من صنعت توجیک دارم صنعت توجیک کمک خدمت صنعت استرادای توجیک هم میخوام که معرفی کنم و جهانیان مثال و هم حد امکان مثال بله. و جهانیان میگیم یعنی که مثال در همین داخل کشور هم گوش نمورا خارجی ها بگذار ما با زبان خود میخوانم مثال صنعت هیچ وقت مثال میگن که پیرشوی ندارد نه پیرشوی نیو صنعت حد و کنار ندارد مثال سرحد ندارد صنعت و تمام زبان صنعت خوب باشه مثال فهمیده میشه و حس کرده میشه. خب صنعتکار از ایجادات خود بیشتر باید مثلا استفاده برد یا اینکه بیشتر با شاعران و مثلا همبستگان که آهنگسازان تکیه کند؟ این کاری که با مصلحت است همیشه خوب است. بله. کاری که مثال یک کس میکنه سستره مثال کاری که 3-4 کس میکنه البته بخواته شما با 5-6 کس میکنه البته بخواته برای همه مثال همه وقت چیزی با مصلحت البته خوبه. شما صنعت اصلی تاجیک رو در کدام مملکت ها معرفی کردید؟ ما صنعت مثال طرفی صنعتم در شهر کیپر بودم در ترکیه مثال با زبان تاجیکی خودم خوندم در کیپرم تو با زبان تاجیکی در مسکو در ایرنبورگ در نوسیبیرسک پتربورگ اونجا مثال ما گیجوی رفتم با زبان تاجیکی خوندم من ندارم سرود با دیگه زبان. بله یعنی فقط با زبان تاجیکی البته با زبان تاجیکی دارم. سلام باشید. بهترین و در آخر برای مخلصان رادیو امروز نفرانی که واقعا شما رو دوست می‌دارن میشناسن اعتراف میکنن چی گفتنی هستید؟ البته اول رحمت میگم
барои дастгиришон барои бо ма будан ва беҳтарин неъмати ин саломатӣ аст. бале ҳамеша саломат бошанд, ҳамеша тансиҳат бошанд бале ва ҳамеша дастархони пур аз нозу неъмат дошта бошанд. бо чӣ бигӯм, шукронаи истиқлолият кунанд, шукронаи ободию озодӣ кунанд бале ва солҳои навшон муборак бигзор. солҳои нава чӣ соле ки дар соли гузашт доштанд аёд бароранд. сол ба сол то сол тоҷикистони мо обод шуда истодааст, душанбеи мо обод шуда истад. ягон ҷой ба ҷоиш нест, ягон чашмбандӣ ягон чиз нест. ҳама медонам, ҳама дидистад. саломат бошед. ва ман низ аз номи худам ва аз номи кулли кормандони радиои имрӯз, аз номи кулли шунавандагоне ки ин лаҳза бо мо ҳастанд, моро мешунаванд, барои даъвати моро пазируфтанд ва барои оне ки бо мо имрӯз рӯбарӯ суҳбат кардед ва аз ёди аз суолҳои мо ва аз дархостҳои мухлисон посух гуфтед, арзи сипос дорем аз шумо Саломат бошед. ва хушбахтии шумо, Рамат, лаҳзаҳои хуши ҳаёти шумо рамат. ва пурнозу неъмат будани дастурхони шумо, сарбаландии шумо, комёбии шумо, навбанав эҷодиёти шумо орзуи ҳамешагии мо аҳли кормандон ва аҳли мухлисони радиои имрӯз аст. бори дигар соли наватон муборак Шаҳроми Абубакр ва суруди тозаэҷоди шуморо бо номи паймонаи ба кулли мухлисон мерасонем ва бовар дорем ки ин суруд бори аввал аз мавҷи мо садо медиҳад. Албатта. Саломат бошед. Саломат бошед, хуш омадед.